бонувон, хоҳарон, модарони азиз, инак боз ҳам компанияи беҳтарини дунё Faberlic ва дар ин компания хоҳари азизи ман Мағфират, ки старший директор аст, беҳтарин пешниҳодо барои шумо дорад. яке аз пешниҳодҳояш ба он шахсоне ки бениҳоя дар командаш активна ҳастанд, ҳам тӯҳфа ва ҳам маблағ ҳатман дода мешавад. ва медонед, боз як сирри дигарро кушодани ҳастам. Материнский капитал аз номи компанияи Faberlic. агар шумо дар компанияи Faberlic обуна бошеду ва нав таваллуд карда бошед, ҳатман компания ба шумо ҳам тӯҳфа ва ҳам маблағ медиҳад. рақамҳои ватсапашро дар ҳамин ҷо мегузорам. албатта муроҷиат кунед. бениҳоят духтареки хуб аст. ба шумо ройгон ҳамашро омӯзонда медиҳад. боқӣ сиҳату саломат бошед. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. муваффақият.